Ассалому алайкум тамошобинони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. субҳи имрӯз бо мақсади пешгирии бемории Ковид-19 дар чорчӯбаи фаъолияти механизми ковакс ва барномаи тақсимоти одилонаи вояҳои ваксинаҳои зидди Ковид-19 ба Тоҷикистон 1,5 миллион воя ваксинаи Модерни истеҳсоли ширкати Модерна Инки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамчун кӯмаки башардӯстона ворид карда шуд. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкасбони мо. ваксинаҳои зидди бемории сироятии Ковид-19 дар заминаи ҳамкории пурсамари ҷумҳурии Тоҷикистон бо кишварҳои мададрасон ва ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ба Тоҷикистон ворид карда шуд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дар расми воридоти ваксинаҳои зидди коронавирус ба Тоҷикистон муовини сарвазири мамлакат Матбуохон Сатториён, иҷрокунандаи вазифаи сафири Штатҳои Муттаҳидаи Америка Ҷон Гинкел, намояндагони Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. ваксинаҳо тавассути хатсайри махсуси чартерӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шуд. طبق اطلاع ваксинаҳои намуди Модерна дар доираи кӯмаки бебозгашти Штатҳои Муттаҳидаи Америка дар доираи барномаи ковакси созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар ҳаҷми 1,5 миллион дастрас гардид. طبق اجرای طلبات‌های قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره ایمونیزاسیون اهالی جمهوری تاجیکستان بر ضد سرایت نوی کرونا ویروس کووید 19 در همکاری بسیار همزیج با بین حکومت جمهوری تاجیکستان و دیگر حکومت دیگر دولت‌ها از جمله با ایالات متحده آمریکا در دایره برنامه تقسیمات عادلانه واکسین‌ها با تمام کشورهای آسیب پذیر امروز حکومت ایالات متحده آمریکا و جمهوری تاجیکستان 1,5 میلیون وایه واکسینای مدرنا را تقدیم نمود. و وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان طبق نقشه ملی تقسیمات و واکسینه‌کنی اهالی به نقشه گرفته است که این تعداد واکسین‌ها را برای واکسینه‌کنی 750,000 اهالی منطقه‌های گوناگون کشور از جمله شهرهای کلانترین جمهوری و ناحیه‌های تابع جمهور من به نقشه گرفته است که به تمام منطقه‌ها مقدار معین واکسن ارسال گردد. جمهوری تاجیکستان به نقشه دارد با فراگیری زیاده از 62% اهالی در بین اهالی مقاومت بر ضد این ویروس را تامین نماید و با استفاده از واکسین‌هایی که امروز به تاجیکستان وارد می‌گردند علاقه زیاده از 13% اهالی فرا گرفته خواهند شد. равобити дуҷониба ва бисёрҷонибаи Тоҷикистону Штатҳои Муттаҳидаи Америка сол то сол густариш ёфта ба марҳилаҳои нави рушд ворид мешавад. ваксинаҳо пас аз ба мувофиқа расидани ҷонибҳо анҷоми барасмиятдарорӣ ва муайянсозии шароити интиқоли ваксина бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Штатҳои Муттаҳидаи Америка ворид карда шуданд. من بسیار خرسند هستم که در این معرکه تقدیم کنی 1,5 میلیون دوز واکسن مدرنا اشتراک کرده شدم. این اقدامی که ما امروز با مردم تاجیکستان واکسن ها رو پیشنهاد کرده شدیم به کمک حکومت جمهوری تاجیکستان امکان ناپذیر بود. این کمک خیریه که ما پیشنهاد می‌نماییم کمک بسیار ساده است. این تنها برای بهتر نمودن سلامتی شهروندان تاجیکستان است و ما خرسند هستیم که از نام خلق امریکا و مردم تاجیکستان کمک خود را می‌رسانیم. таъкид ба маврид аст ки дар оянда низ ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии Ковид-19 ва коҳиш додани сатҳи гирифторшавии аҳолӣ ба ин беморӣ марҳила ба марҳила ба ҷумҳурии Тоҷикистон ваксинаҳо ворид карда мешаванд ва аҳолии синни аз 18 сола боло ба истиснои нафароне ки табибон гирифтани ваксинаро ба онҳо тавсия намедиҳанд ваксинаи зидди бемории коронавируси намуди нав мегиранд. созмони милали муттаҳид ташаккури худро ба ҳукумати амрико мерасонад ки ваксинаҳое ки барои муқобили сирояти коронавирус истифода мешаванд Модерна ба Тоҷикистон дастрас намуданд. миннатдории мо ба ҳукумати амрико ки дастрасӣ ба ваксинаҳо ки барои мубориза муқобили ковид
ҳамчун ӯҳдадории худ пешгири худ намуданд ва барои кӯмак ба дигар давлатҳо ин ваксинаро пешниҳод карда истоданд. Ин кӯмаки хеле назаррас мебошад, ки барои он кампанияи ваксинатсие ки аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон оғоз шудааст, барои онро боз ҳам пурзор намуданд, то ки одамон аз сирояти коронавирус худро пешгирӣ намоянд. Барои ин кампанияи иммунизатсия равона шудааст. гуфтанд ба маврид аст ки аз рӯзҳои аввали пайдо шудан ва хуруҷ кардани бемории COVID-19 дар ҷаҳон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии ин бемории хавфноки сироятӣ ва ҳифзи солимии аҳолии мамлакат тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд ва натиҷаҳои назаррас ҳам дар ин самт ба даст оварда шудааст. Бояд гуфт ки ваксинаҳои навбатӣ ки ба Тоҷикистон ворид карда шуданд, дар анборҳои махсуси Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон нигаҳдорӣ шуда, тибқи нақша ба вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат дастрас карда мешаванд ва пас аз интиқол маъракаи ваксинатсияи аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳо оғоз мегардад. Тибқи нақша аз бастаи нави ваксинаҳои ворид карда шуда 750 000 нафар дар Тоҷикистон ваксина карда мешаванд. Ёдовар мешавем ки то имрӯз 460 000 нафар дар Тоҷикистон ваксина гирифтаанд. Вобаста ба хатарҳои маргбори бемории сироятии коронавирус аз сокинони мамлакат бори дигар даъват ба амал оварда мешавад ки бо мақсади пешгирӣ ва интиқол наёфтани бемории COVID-19 гигиенаи шахсию ҷамъиятиро қатъиян риоя намуда аз ниқобҳои тиббии муҳофизатӣ ҳатман истифода намоянд ва нафароне ки барояшон гирифтани ваксинаи зидди бемории сироятии коронавирус иҷозат аст, ҳатман бар зидди ин бемории сироятии хавфнок ваксина гиранд. дар шаҳри Кӯлоб низ ба монанди дигар минтақаҳои Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ аз бемории сироятии COVID-19 чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Зимнан аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати тандурустии минтақаи Кӯлоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ корҳои оммафаҳмонӣ ҷараён дорад. ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони минтақавии мо. бо мақсади пешгирӣ аз бемории сироятии COVID-19 маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳру минтақаи Кӯлоб чораҳои зарурӣ андешида дар самти пешгирӣ аз ин беморӣ дар нуқтаҳои сераҳолии шаҳр ва назди марказҳои савдою хизматрасонӣ ниқобҳои яккаратаи тиббӣ ва маводҳои иттилоотиро ба шаҳрвандон ройгон дастрас намуданд. ҳамчунин тариқи балангӯяк барои пешгирӣ аз сирояти бемории коронавирус маълумоти мухтасар расонида шуд ки ин раванд метавонад лотнокии аҳолиро оид ба ин беморӣ беҳтар намояд. бемории сироятӣ бо роҳи ҳавои қатрагӣ ҳангоми муошират, сулфа ва атса задан, бо роҳи алиментарӣ, яъне ба оғӯш гирифтан, бо даст салом кардан, бусидан ё даст расонидан ба рӯй, чашм, бинӣ ва даҳон мегузарад. Коронавирус метавонад дар болои ашёҳо якчанд соат зинда монад. аз ин лиҳоз аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки қоидаҳои гигиенаи шахсиро дар ҷойҳои корӣ ва хонаҳояшон риоя намоянд. зуд шустани дастон бо собун ва маҳлулҳои антисептикиро истифода баранд. аз ҷойҳои ҷамъиятӣ серодам худдорӣ намояд. дар вақти зарурият ба берун баромадан ҳатман аз пӯшидани ниқоби муҳофизатӣ истифода баранд. оид ба пешгирӣ аз бемориҳои сироятии мавсимӣ ва бемории сироятии коронавирус дар толори маҷлисии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ҷаласаи васеъ бо иштироки сардори раёсати тандурустии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва кормандони соҳаи тандурустӣ, сартабибон ва мудирони бунгоҳҳои тиббии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб баргузор гардид ки дар рафти баргузории ҷаласа оид ба хизматрасонии бо сифати тиббӣ дар шароити имрӯза ибрози назар карда шуд. ба масъулон дастур дода шуд ки дар ҳама ҳолат баҳри ташхису муоина ва табобати шахсони бемор дар ҳолати омодабош қарор дошта кӯмаки аввалияи тиббии худро расонанд. инчунин оид ба ташхисҳои лаборатории маркази назорати санитарию эпидемиологии минтақаи Кӯлоб, ҳолатҳои санитарию эпидемиологӣ дар шаҳру ноҳияҳо ва дигар хизматрасониҳои тиббӣ ба масъулон дастури мушаххас дода афзуданд ки солимии ҷомеа бояд ҳамеша таҳти назорати ҷиддӣ қарор дошта бошад. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. сангвор аз ноҳияҳои дурдасту кӯҳистони мамлакат ба ҳисоб меравад. дар натиҷаи меҳнати аҳлонаи сокинони ноҳия, соҳибкорони маҳаллӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази маъмурии ноҳияи Сангвор низ марҳила ба марҳила ободу зебо ва замонавӣ мегардад. Фазлиддин Муҳадбеков дар ҳамин хусус шарҳи бештар дорад.
дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар ин гӯшаи зебомазари кӯҳистон даҳҳо иншооти хурду бузург сохта мавриди истифода қарор гирифта маркази ноҳия ободу зебо гардидааст. имрӯза дар ноҳияи дурдасти Сангвор корҳои созандагии ободонӣ бо маром идома дошта таи 3 соли охир сохтмони 107 иншоот ба маблағи умумии 30 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз корҳои сохтмонӣ дар 80 иншоот ба анҷом расида дар иншоотҳои боқимонда корҳо бо маром идома доранд. аз шумораи умумии иншооти ба нақша гирифта ба соҳаи маориф 21 иншоот, соҳаи тандурустӣ 10 иншоот, соҳаи фарҳанг 3 иншоот, соҳаи варзиш 9 иншоот, корхонаҳои саноатӣ 6 иншоот, соҳаи кишоварзӣ 18 иншоот рост меоянд. имсол бахша ба ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди 5 муассисаи таълимӣ дисинхонаҳии иловагӣ сохта ба истифода дода мешавад. Дар ҳама муассисаҳои таълимии ноҳия корҳои сохтмонӣ идома ёфта истоданд то ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва то саршавии соли нави хониш ҳамаи муассисаҳои таълимӣ таъмиру барқарор карда мешаванд ва боварӣ дорем ки то ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ин иншоотҳои боқимонда ба истифода дода мешавад. мардуми меҳнаткаши ноҳияи Сангвор ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як рӯҳияи баланди ватандорӣ ҷашн мегиранд. дар маркази ноҳия бинои хуштарху замонавии шӯъбаи бемориҳои сироятӣ, бинои кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва 3 майдончаи варзишӣ дар ҷамъиятҳои деҳоти Вахиё, Сангвор ва Чилдара, инчунин коргоҳи қанодӣ дар маркази ноҳия сохта ба истифода дода шуданд. дар солҳои зиёд буд ки мо кормандони кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократӣ дар ноҳия аз ҳисоби бино танқисӣ мекашидем ва дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз соҳиби як бинои замонавии хуштарҳу замонавӣ гаштем ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон соҳибкорон ва шахсони саховатпеша имрӯз ин бино сохта шуд ва ба истифода дода мешавад. дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешвои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ имрӯз дар ноҳияи Сангвор дар шафоати беморхона як шӯъбаи сироятӣ ки дорои 18 кад мебошад сохта ба истифода дода шуд. аз тарафи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон шӯъбаи сироятӣ ба тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки ин мушкилотҳои пеш буда бартараф шуданд. мо аз ин тӯҳфаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар арафаи соҳаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдор ҳастем ва аҳд мекунем ки ба аҳолии хизматрасонии тиббиро хуб ба ҷо монем. сохтмони бинои маъмурии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Сангвор, сохтмони бинои шӯъбаи маориф, сохтмони меҳмонхона дар маркази ноҳия, сохтмони толори варзишӣ дар ҷамъиятҳои деҳоти Вахиё ва Чилдара ва сохтмони 2 бунгои тиббӣ дар ҷамъиятҳои Тавелдара ва Вахиё идома доранд. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншоотҳои наву замонавӣ симои ноҳияро зебову замонавӣ гардонида боиси пайдо шудани ҷойҳои нави корӣ мегардад. дар саридораи геология назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон слёти 8-уми геологҳои ҷавон баргузор гардид. слёти навбатии геологҳои ҷавон дар доираи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 ва озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат доир карда шуд. гузориш дар ин хусус. саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон слёти 8-уми геологҳои ҷавонро баргузор намуд. ҳадафи асосии слёти геологҳои ҷавонро сардори саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Илҳомҷон Ой Муҳаммадзода дар ҷалби наврасону ҷавонон ба омӯзиши илмҳои бунёдӣ, кашфи истеъдодҳои нодири соҳаи геология, тақвият бахшидани раванди омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, тавсеяи тафаккури наврасону ҷавонон маънӣ дод кард. ба таъкиди мавсуф слёти геологҳои ҷавон ки ҳамасола дар сатҳи баланди ташкилӣ доир карда мешавад, имкон медиҳад ки проблемаҳои норасоии кадрӣ ҳалли худро пайдо созад ва рушди соҳа дар ҷумҳурӣ ба таври чашмрас таъмин гардад. имрӯз дар саридораи геология озмуни слёти 8-уми геологҳои ҷавон баргузор гардид ки дар он мактабачаҳои шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. иштирокчиҳои озмунро ки аз сабаби дар мактабҳо фанни геология нест, зерсохторони саридораи геология ба онҳо соҳаи геологияро муаррифӣ карда сипас ба озмуни геологҳои ҷавон иштирок намуданд.
гузаронидани силиҳоти геологҳои ҷавон дар кишвар ба ҳукми анъана даромада дар он асосан мактаббачагоне ки ба омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ таваҷҷӯҳ доранд иштирок менамоянд. ҳоло ки рушди бахшҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар ба рушди соҳаи геология хусусан саноати кӯҳӣ вобаста аст, омӯзиши қаъри замин ва иктишофи конҳои канданиҳои фоиданок аз ҷониби геологҳои ҷавон ба мақсад мувофиқ мебошад. аз ин лиҳоз саридораи геология тасмим гирифтааст ки бо идомаи иқдоми мазкур дар тайёр кардани мутахассисони варзидаи соҳаи геология ба натиҷаҳои беҳтару хубтар ноил гардад. ҷои зикр аст ки ғолибони ин тадбир аз рӯи низомнома дар силиҳоти геологҳои ҷавони иттиҳоди давлатҳои мустақил ки баргузории он моҳи августи соли равон ба нақша гирифта шудааст, барои иштирок ва муаррифии Тоҷикистон роҳхат пайдо месозанд. шуруъ аз 21 июн то 12 июли соли ҷорӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ 526 ҳолати нави гирифторшавии аҳолӣ ба бемории сироятии COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. аз ин шумора 317 нафар солим гардонида шуданд. тибқи таҳлилҳои ҳаррӯза ба ҳисоби миёна бо натиҷаи мусбии ташхиси озмоишгоҳӣ то 25 нафар бистарӣ ва 17 нафар рухсат гирифта истоданд. ин нукта дар нишасти хабарии роҳбарияти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯз баргузор гардид таъкид шуд. вобаста ба вазъияти мазкур дар кишвар масъулин иттилоъ доданд ки аз ҳисоби умумии сироятёфтагон ба шаҳри Душанбе 31%, вилояти Суғд 25%, вилояти Хатлон 26%, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 15% ва ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 4% рост меояд. дар маҷмӯъ аз аввали ба қайдгирӣ то 25 июл дар кишвар 14592 нафар гирифторони сирояти коронавируси нави COVID-19 ба қайд гирифта шуда. аз ин шумора то санаи зикр гардида 14096 нафар ё 96.5% шифо ёфтанд. ҳамзамон бар асари бемории мазкур 117 нафар фавтиданд, иттилоъ доданд масъулин. ҳамин гуна дар нишаст аз эмкунӣ 339749 нафар шаҳрвандони кишвар зидди бемории коронавируси нави COVID-19 хабар дода шуд. вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон бо натиҷагирӣ аз фаъолияти 6 моҳаи соли 2021 дар самти амалисозии сиёсати фарҳангии кишвар ва ташаккули фазои ягонаи фарҳангӣ дар ҷумҳурӣ бо баргузории нишасти хабарӣ дар Душанбе аз бурду бохти соҳа маълумот дод. тавре иттилоъ дода шуд, дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби 18 театри касбии кишвар 17 асари нав рӯи саҳна омад. аз ин шумора дар театрҳои пойтахт 5 намоиш ва дар театрҳои музофотӣ 12 намоиш бори аввал манзури тамошобинон гардонида шуд. баргузории фестивали озмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту 2021ро ки дар он 11 театри касбии ҷумҳурӣ намоишҳои беҳтарини таи 2 соли охир таҳия кардаи худро ба қазовати мухлисони сершумор ва ҳайати ҳакамони ҷашнвора пешниҳод намуданд, масъулин дастоварди арзандаи ин бахши соҳаи фарҳанг дар ин 6 моҳа медонанд. ҳамин гуна дар нишаст роҳбарияти вазорат аз сатҳи баланди баргузории даври якуми озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва ҷамъбаст гардидани он хабар доданд. вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз сохторҳои муҳими қудратии мамлакат ба ҳисоб рафта фаъолияти ҳамарӯзаи кормандони ин ниҳод бевосита бо тартиботи ҷамъияту амнияти шаҳрвандон равона гаштааст. ба андешаи коршиносон барои тақвияти фаъолияти ин мақомоқ кӯмаки ҷомеаи шаҳрвандӣ зарур мебошад. зеро дар тамоми ҷаҳон эътироф гардидааст ки милитсия дар танҳоӣ қобилияти мубориза бурдан бар зидди ҷинояткориро надорад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи 5. бо мақсади баррасии барномаи нави мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 бо ибтикори шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ вобаста ба ислоҳоти милитсия дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Хатлон дар ҷамоати деҳоти Кабуд Сайфиддини ноҳияи 5 вохӯрии навбатӣ бо аъзоёни шӯро доир карда шуд. гуфта шуд ки ҳадафи аслии шӯрои ҷамъиятӣ ин пеш аз ҳама ҳифз намудани ҳаёти осоишта, солимии ҷомеа, вусъати корҳои ободонӣ ва дар навбати худ мусоидат намудан ба мақомоти корҳои дохилӣ дар пешгирӣ ва ошкор намудани ҷинояту ҳуқуқвайронкуниҳо, афзун намудани боварии мардум ба милитсия мебошад. мақсади асосии фаъолияти шӯрои ҷамъиятӣ ин мустаҳкам намудани ҳамкорӣ бо милитсия ва инчунин баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ ба ҳисоб меравад.
дар кори он аъзоёни шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ оид ба ислоҳоти милитсияи назди раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти хатлон, намояндагони ташкилоти ҷамъиятии фидокор ширкат ва суханронӣ намуда бо фаъолияти шашмоҳаи шӯрои ноҳиявӣ шинос ва барои боз ҳам самарабахш ба роҳ мондани фаъолияти минбаъдаи ин ниҳод дастуру тавсияҳои зарурӣ дода шуд. зикр рафт ки ба хотири ҳавасманд намудани нозирони минтақавӣ ки дар таъмини амнияти шаҳрвандон тартиботи ҷамъиятӣ ошкору ҷилавгирӣ сохтани ҷинояту ҷинояткорӣ миёни мардум фаъолияти ҳаррӯза доранд, озмуни нозири беҳтарини минтақавии шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру навоҳии вилоят роҳандозӣ гардида, ба хотири шаффофият ва дар сатҳи баланд ҷамъбаст намудани он назарпурсӣ миёни аҳолӣ гузаронида шуда истодааст. Тасмим аст ки бо ин роҳу васила ҳам масъулияти нозирони минтақавӣ бештар хоҳад шуд ва ҳам меҳнати онҳо аз ҷониби роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ қадр карда мешавад. маврид ба ёдоварист ки ин барнома аз тарафи ташкилоти ҷамъиятии фидокор бо дастгирии молиявии дафтари барномаҳои созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо дар Душанбе рӯи кор омадаю фаъолияти пурсамаре дорад. имрӯзҳо дар ҳамаи хоҷагиҳои хурду миёнаи тобеи ҷамъиятҳои деҳоти ноҳияи Шаҳринав-ҷамъоварии картошка, сабзӣ, помидор, бодиринг ва дигар намуди сабзавот муташаккилона ҷараён дорад. сокинони ин гӯшаи диёр заминҳои назди ҳавлигӣ, президентӣ ва хоҷагиҳои деҳқониро самаранок истифода бурда баъд аз ҷамъоварии ҳосили аввал кишти такрорӣ гузаронида истоданд. ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Тоҳир Сулаймонов аз фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонии ҷамъиятҳои деҳоти Сабо ва чусти ноҳияи Шаҳринав гузориш омода карданд. шоҳназар бегназаров зодаи ҷамъияти деҳоти сабои ноҳияи Шаҳринав дар баробари омӯзгор буданаш ҳамчун самдор ба деҳқонӣ машғул мебошад. мегӯяд ки заминҳои назди ҳавлигиаш ва президентиро низ самаранок истифода бурда ҳосили хуб ба даст меорад. айни ҳол ӯ ба ғунчини картошка машғул мебошад. агар дар кишти аввал кабутӣ бошад, мисол гирем ки ҷашнӣ укроб, агар дар ҳосили дуюм мана мо кишт кардем помидор, аз ҳама пеш барои ҳосили баланд гирифтан албатта самаранок истифода бурдан аз ҳамин замин, ҷона истифода бурдан аз ҳамон об бошад, албатта инро дар меъёр ҷобаҷо карда тартиби муайян қатъӣ истифода мебарем ки ана ҳамин муваффақиятҳо ноил мегардем. асомеддин содиқов низ зодаи ҳамин ҷамъияти деҳоти Сабо роҳбарии хоҷагии Абдусатторо ба ӯҳда дошта дар 3 гектар заминҳояш тамоми намуди сабзавотро киш менамояд. айни ҳол хоҷагӣ бо аҳли самдорон картошка, сабзӣ, булғорӣ, помидору бодиринг ва дигар намуди сабзавотро ҷамъоварӣ намуда истодааст. барои ҳосили хуб гирифтан аз аввал замина ҷуфт карда дар тирамо нарм карда кор кардан дар нуриҳои минералӣ органики ҳамин ноя истифода бурдан дар кор вақти ҳамин шинондани картошка меям шинондан моҳи феврал сар мешавад. аз моҳи феврал сар кард ҳосил 10-15% зиёд ҳосил метиҳад. мисол 240 тият 270-300 сентинери ҳосил мегирад аз ҳар як гектар. ба ғайр аз равған дигар маҳсулот ҳамеш аз ҳамин замин мебарояд. гандум нон мешавад, картошка аст, пиёз аст. дар ҷамъияти деҳоти чусти ноҳияи Шаҳринав бошад хоҷагиҳои деҳқонии Анас ва Илҳомҷон дар масоҳати 0-10-50 гектар гарбхона ташкил намуда парвариши помидору бодиринг ва сабзавотҳои тару тозаро хуб ба роҳ монда имрӯз ба ҷамъоварӣ он шурӯъ намуданд. деҳқонони инҷо мегӯянд ки аз ташкили ин гарбхонаҳо онҳо тавонистанд дар ҳамаи фасли сол мардумро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. дар ҷамъияти деҳоти чуст 231 адад хоҷагӣ деҳқонӣ ба қайд гирифта шудааст то имрӯз. дар ин гармхона помидор, бодиринг, болгар истеҳсол мекунанд. айни ҳол мебинед чӣ хеле мебинед ки барои ҷамъоварии ҳосили помидор рафта истодааст. деҳқонони ҷамъияти деҳоти кӯшиш мекунанд ки барои таъмини озуқавории кишвар саҳми арзандаи худшро гузаронанд. ҳамин тавр дар ноҳияи Шаҳринав бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ масъулин сол то сол масоҳати заминҳои киштро афзун мегардонанд ва кӯшиш мекунанд ҳамеша бозорҳои маҳалливу шаҳру ноҳияҳои наздик ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд.
таъмиру барқарорсозии 8 адад чоҳи амудӣ дар ноҳияи Ховалинг сифати обрасониро ба хоҷагиҳо беҳтар кард. Натиҷа ҳамин аст ки нашъунамои сабзавот ва картошкаю дигар намуди маҳсулот ин шабу рӯзҳо хуб ба назар мерасад. ба иттилои кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳия, айни замон ҳолати обёрии 500 гектар замини кишт беҳтар гардида, ҳосилнокӣ ба маротиб афзоиш ёфтааст. дар ноҳияи Ховалинг заминҳои корам аслан лалмӣ мебошанд ва айни замон бо мақсади обчакорӣ тавассути оби чашмаҳо ва чоҳҳои амудӣ беш аз 700 гектар замин обёрӣ карда мешавад. Кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳия кӯшиш мекунанд бо кишоварзон обро аз рӯи реҷаи муайян таъмин намоянд, то дар кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ мушкилӣ накашанд. Давоми солҳои охир аксари чоҳҳои амудӣ таъмирталаб гардида аз фаъолият боз монданд ва барои барқарор намудани онҳо тадбирҷӯӣ карда мешавад. айни ҳол аз суръатҳисоби махсуси талафи истеҳсоли кишоварзӣ ба маблағи 1 млн 200 000 сомонӣ тавассути кумитаи идораи замин маблағҳо ҷудо гардида, айни ҳол 8 адад чои амудӣ барқарор карда шуданд. 5 адади дигар дар ҳолати барқарорсозӣ қарор доранд. Дар ҳолати пурра барқарор намудани 13 адад чои амудӣ ҳолати обёрии 500 гектар замин ба маротиб хубтар мегардад. мавриди зикр аст ки то солҳои 2000 дар ноҳияи мазкур 29 чоҳи амудӣ 4 пойгоҳи обкашӣ фаъолият мекарданд, ки 2232 гектар заминро обёрӣ менамуданд. Бо пурра барқарор намудани иншооти ирригатсионии мазкур имкон фароҳам меояд ки бо истифода аз усулҳои муосир беш аз 3000 гектар замин обёрӣ карда шавад ва истеҳсоли маҳсулот 4 баробар афзоиш ёбад, мегӯянд мутахассисони соҳа. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ховалинг барои барномаи Навид. дар Ҳиндустон оқибатҳои обхезии шадидро бартараф мекунанд. Тибқи иттилои